ҳар рӯз мо миқдори зиёди маҳсулотҳои пластикиро ба партов ва ё ҳар куҷо мепартоем. аммо боре андеша мекунем, ки онҳо ба куҷо мераванд ва ин кор чӣ оқибат дорад? Маҳсулотҳои пластикӣ ба зудӣ нобуд намешаванд. онҳо ба таркиби хок, об ва ҳаво ҳамроҳ шуда боз ба мо бармегарданд тавассути ғизо, тавассути об, ҳаво ва дигар унсурҳо. тибқи маълумотҳо ҳар як сокини Тоҷикистон тахминан дар як рӯз ба ҳисоби миёна 1 килограмм партовҳои маишӣ мепартояд ва аз ин тахминан 100 грамм маҳсулотҳои пластикӣ ҳастанд. пластик дар муддати аз 20 то 500 сол нобуд мешавад. пас саволе ба миён меояд: ин партовҳои мо ва ба насли оянда чӣ гуна таъсир мерасонад? ҳар яки мову шумо метавонем вазъиятро тағйир диҳем. бо халтаҳои чандкаратаро истифода намоем. партовҳоро ба ҷойҳои муқарраршуда ва нуқтаҳои алоҳида партоем. дар шанбегӣ ва аксияҳои тозагӣ иштирок кунем. мо вақте ки табиатро якҷо эҳтиёт мекунем, пас мо тавоноем. тоҷикистон хонаи мост, пас биёед якҷои онро тоза нигоҳ медорем. ба андешаи шумо боз бо кадом роҳҳо метавонем вазъиятро беҳтар намоем? дар шарҳ нависед.